салому алайкум подписчикои мо, бародаро, тамошабино. Бародаро, мо имрӯз дар Регар истиқомат дорем. Оз Регар ба омадагем. Регар ба ҳамин корро сар кардем. Ҳамин магазин, ҳамин тарафҳо хонаи саломатӣ, дорухона, кӯдакистон ҳамчунин ҷой будааст. Виктория телефон задан дар кор. Инҷо корро сар кардагем. Бародаро, канали мо ва якум меҳмон бошед, агар подписатсия ва қоңгироқчаро зер карда монед. Баъд аз ин видеороликҳоро нава бурорем тамоша мекунед. Бародаро, ҳамин Виктория нишон медиҳем. Бародаро, мана тамошабинони азиз, бародаро, дина ин тарафи кӯчаро сар карда будем. Ин дина буд када тарафи ён, ин тарафа лесара чинда тайёр карда мондем. Ин тарафа сар мекунем имрӯз. Ин кор дар шаҳри Регар бародаро, тарафҳои Регар, шаҳри Нав, Ҳисор, тарафҳои Душанбе хеле короба хизмат бошад. Бародаро, занг зане гап мезанем, хеле тункафона зада метиҳем. Насиб худованд мегӯяд хеле коро бошад. Бародаро, ҳамин тарафҳо бо объектор ҳама ҷоша, ними объекторо ҳамаша задан дар кор. Нам хеле тункафона мезанем. Манам хеле ҷо мешавам. Бародаро, сохтмони бинои кӯдакистон, боғчаи кӯдакона хеле ҷо мешавад. Бародаро, ҳамаша сиёмка кардам ба бисёр вақт меравад. Бародаро, вай кадомаша сар кунем, ҳама нишон медиҳем. Бо ҳама ҷош буд шавад, бо шурӯъ карда сиёмка мекунем. Ҳамин каналро ҷо мекунем. Бародаро, дар ҳамин канал тамоша мекунед. ҳамин ҳозир магазин, мини маркет мешавад. Бародаро, ҳамин тарафҳо дорухона, бо хонаи саломатӣ хеле ҷо мешавад. Бародаро, тамошабинони азиз, саломат бошед. бо насиб худованд нами объекторро буд кинем, бо видеоролик тайёр мекунем. ҳамин канал ҷо мекунем, тамоша мекунем. Бародаро, саломат бошед. мо ҳама вақт дар хизматем. Бародаро, саломат бошед.